салому алейкум ба ҳама мардуме ки моро тамошо кардесен. қатъи шумо эшон мс, қатъи шумо шонча, қатъи шони калонӣ. рости гап хаб кардем, рости гап то чанде ки тоқат кардем, меган ами сари хама шамшед намебура. бовар ки шоирои бузургори мо ман ҳеҷ вақт намегум гапи хато гуфтиян, просто и гап давраи ода будайда. Ами то чанде хаб кардем, то чанде ҳурмат кардем, ними рептиҷи ҳар рӯз як видео. бовар ки нами будака ман 10 бор фаҳмидам. Акама доди худо дис мезанам, хаб ки додарҷон. Акама доди худоро биёи тариф кун, хаб ки додарҷон калона. Акай тариф кун, хаб ки додарҷон, во калона. Тоқат ки рости гап нами косаи сабр пришид лабресид братан. Мо мехоҳем ки қатъи шончая дис бизанем. Шонча мезанем? салому алейкум бародаро. чхеле ки акай нами гапошона мо бугем. якм дафъа мора видео кардан, нашодита барону абдурозиқ овардана, гирифтани тари во гуфтан ки барои и гап мо ягон гап гуфта наятонем, мо ҷавоб мегем, мо барнома кардагем, анамура гуфтем, мо ягон гапш намегем гуфт. Боя барномаи дига кардан ки шитоби шончара против абдурозиқ овардагия тари гап. Шумо дига кор надорем, фақат мора мепартоед. Ба як гапи дига ки як каса мирғ гуфтана мирғ медони кия? Мирғ ҳамо одаме ки гапои чандсолинара меёра, ҳозир мега як каса пас мезана, я мусулмони хита анамура мирғ мега. Фаҳмидӣ? Нашуд что? Шонҷо, як дақиқа башкана тафриват кунам. Бардор азиз, мумкин ки бисёрии шумо фикр кунед ки мо ҳам одама тайёр кардагим, мо ҳами гапҳоро ёд зодам. Худо шоҳидае. Ман мусулмону, ман гуфти гапҳо алҳамдулиллаҳ мусулмонем. Гапҳо ба ҳар як гап бояд ҷавоб бигем, ярӯз на ярӯз. Идин ёда қиёмата, худо шоҳидаи худаш. Нами бачаҳое ки ман шоҳидам, ман ба худо саросима омадам, як ҷо дер кардем сабдим, нами рафтем тайёр шав, видео мекунем, против доди худо дис мезанем, мегем, да эълон мекунем, доди худоро мегем ки ждат надиси мора. Ба номи худо қасам, агар ман як гап ёд дода бошам, як гапша зарани медонистам, нами ҳозир химам якм бор шунидестам, не ки як дис мезанем мо. Мезанем мо? Наметарсӣ? Не. Вообще мезанем? Қатъи ба любои шинамта мезанем. Тамом агани интизор шунай мо рӯзои наздик як диса. Ну карче хеле натравид накунем ки то што ки тарияи тарбия ва дигар шаракти. Мо ягон гапи қабеҳ надорем. Просто мнениёи худмона мегем бародаро. Ҳеҷ кара дар конест пешак пода чанг дохтан натравид кардан. А так интизори дис бошен, бародаро аз нам поён дила силкача ай тағои иксайку агар онҷо як будем минадор мешем, ай ҳама хирсан мешем. Зинда ва сарбаланд мешем. Бо як гапи дига бародаро инамихе мора ва нашуд что видео кардан, дамо история ҳар димора гирифта қуш кардагия, фақат гапои қабеҳи одамора дамоҷа дар камен мондагия. Чӣ ба гапои хубшона намемонед? ҳамун таги видеошона бародаро агар чанд видеои мора кардагия, тагша тамошо ки ян гала ҳақората. шумо нахоҳед ҳами баъдиша гирифта як каса бадном кардани дар кор нест. баъд муҳтарам коргарои ретиҷи як хоҳиш ашкун бародаро ки аммо вақте ки комментариҳои маро скрин мекунед дар экран мемонед ки мухлиси тариқи мухлиси гу як бор комментариҳои хитона бихонед. ами як чия ки хитона бикшин халқ тарафи мо да халқ дастгирӣ кардеста. Коре ки мо кардестем халқ ба мақбулай. Мнение шумо мода неважное гуфти гапо ки шумо чӣ мегӯед, шумо чӣ кор карданед, шумо чӣ мақсад доред. В общем ягон гапи шумо бигем хеле қадри баланд надоро бардор. Аз ки мо гап шумо сирф кардем. То чӣ хеле ки худа дар видео гуфти ки шон агар мо сад бигем, ӯ чӣ намекунад, ӯ комментариҳои тай видеошо, комментариҳои тай видеои ман мухлисо аввал шукронаи Аллоҳ, шукронаи Худованд, баъд амон қадам мегӯям ки мухлисон сабаб шид бадан ки ман ҳамин рӯзора расидам. Ба ман чӣ гапи воро намегӯям. Так што мо интизор шудем диса сарбаланди хонавод бошен, як силка дар поин дорем хабараш бигирем. иншоаллоҳ рӯзои наздик бояд хабартон медиҳем ки ман соҳиби як шуда шидам ки мухлисои мо беяд хирсан мешуданд. Дар комментҳои ман бисёр ҳамин орзура мекарданд нисбати ман. Шид зинда бошед.